4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи шаҳри Туркменбошӣ бо раиси халқ маслиҳатии Туркманистон муҳтарам Гурбонгулӣ Бердимухамедов мулоқот намуданд. Дар оғози суҳбат муҳтарам Гурбонгулӣ Бердимухамедов сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба шаҳри Туркменбошӣ хайрамақдам гуфта, барояшон хоҳони будубоши хуш ва боздиди пурмаҳсул шуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фурсати муносиб барои дидору гуфтугӯ бо роҳбарияти Туркманистони дӯст изҳори қаноат намуда, ба кори конфронси байналмилалии басо муҳим ба бародарони туркман барору комёбӣ хостанд. зимнан доир ба доираи васеи масоили вобаста ба муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи ду кишвари дӯст гуфтугӯи судбахш сурат гирифт. таваҷҷӯҳи зиёд ба роҳҳои густариши робитаҳои сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ ва фарҳангӣ зоҳир гардид. ҳамчунин доир ба як зумра мавзӯъҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкор сурат гирифт.